пулиси маскав гузоришот дар бораи аз қуттии партовҳо ёфт шудани ҷасади шаҳрвандони қирғизистонро таҳқиқ мекунад ин изҳорот рӯзи дую май баъди он пахш шуд ки сафорати қирғизистон дар маскав аз пулис додситонӣ ва кумитаи тафтишот ҷузъиёти ҳодисаро тақозо кард пулиси маскав мегӯяд пораҳои бадани инсон ки рӯзи бчо апрел дар қуттии партовҳо ошкор шуд зоҳиран баъди санҷиши пизишки қонунӣ ба партовго оварда шудаанд бино ба гузоришҳои матбуотӣ ки рӯзи якуми май пахш шуданд пораҳои ҷасади инсон устухонҳо пӯст ва муисар дар қутеи ахлот пайдо шуд эҳтимол ҷасади чаҳор шаҳрванди қирғизистон аст ки моҳи январ дар садамаи нақлиётӣ ба ҳалокат расиданд ҳамасола теъдоди зиёди шаҳрвандони қирғизистон ва кишварҳои дигари осиёи марказӣ дар ҷустуҷӯи кор ба русия мераванд